кӯдакон меваи ширини ҳаёт ва сармояи умед ба ояндаанд. солимии онҳо бароямон тӯҳфаест бебаҳо. мо ҳамеша баҳри хурсандии онҳо кӯшиш мекунем. пайваста талош менамоем, то онҳо ба орзуҳои рангинашон расида дар як дунёи бидуни ғаму ташвиш бинозанд. тавони таҳаммули як дарди кӯчакро дар тани кӯдаконамон надорем. пас ҳаргиз нагузорем ва набояд онҳо бемор шаванд. ҳар як шахс ҳангоми дар худ ва ё дар атрофиёнаш мушоҳида кардани нишонаҳои бемории сил бояд дарҳол ба духтур муроҷиат кунад. аксар вақт одамон нишонаҳои бемории силро ба зуком шабоҳат медиҳанд. шахсе ки сулфаи зиёда аз 2-3 ҳафта дорад, вай метавонад дар худ бемории силро дошта бошад. дигар нишонаҳои бемории сил бошад ин сулфаи балғамдор, сулфаи хундор яъне хунтуфкунӣ, камшавии вазн, харобшавӣ, камшавии иштиҳо, бемадорӣ ва мондашавӣ, таби бегоҳирӯзӣ, арақкунии шабона, дарди қафаси сина, нафастангӣ, пайдо шудани варамиҳо дар ғадудҳои гардан, дар ғадудҳои зери оринҷ, ғадудҳои таги каш ё ин ки қадкашак буда метавонад. дар чунин ҳолатҳо шахс даррав интизор нашуда бояд ба назди духтур рафта аз санҷиши тиббӣ гузарад. бемории сил метавонад ба кӯдакон низ сироят кунад. бемории сил дар кӯдакон аз бемории сил дар калонсолон фарқ намекунад. ҳамон микобактерия ҳаст ки ҳам дар калонсолон ва ҳам дар кӯдакон бемории силро ба вуҷуд оварда метавонад. вале нишонаҳои ин беморӣ дар байни калонсолон ва кӯдакон фарқ карда метавонад. бисёри кӯдакон сулфаи мисли калонсолонро надоранд. агар шумо калонсол ҳастеду ба шумо ташхиси бемории сил гузошта шудааст, шумо ҳатман бояд кӯдаки худро барои санҷиши бемории сил ба муассисаи тиббӣ баред. зеро маҳз сабаби гирифторшавии кӯдакон ба бемории сил аксар вақт ин калонсолон мебошанд. донистан муҳим аст, ки барои чӣ кӯдакон ба гурӯҳи осебпазир ба бемории сил маҳсуб дониста мешаванд. яъне бояд донем, ки одатан чӣ тавр кӯдакон ба бемории сил гирифтор мешаванд. маърифати санитарии аҳли ҷомеа бисёр муҳим аст. муҳим аст ҳамагон бидонанд, ки бемории сил танҳо бо тибби касбӣ табобат мешавад. худмуолиҷакуниву истифода аз табобати халқӣ фақату фақат ба зарари шахси гирифтори сил буда натиҷаи фоҷиабор дар пай дорад. бояд тарки одатҳои зараровар кунем. дар оила вақте ки шахс нишонаҳои бемории силро дорад, масалан сулфааш аз 2 ҳафта зиёд шудаасту таби бадану балғам дорад ва ё иштиҳояшро гум кардаву лоғару беқувват шудааст, эҳтимол меравад ки гирифтори бемории сил шудааст. дар ҳамин зина одамон ба хато роҳ медиҳанд. онҳо ба духтур муроҷиат накарда фикр мекунанд, ки зукоми тӯлонӣ асту худсарона ҳар хел табобат мекунанд ва таи ин муддатҳо дар тамос бо атрофиён мемонанд, аз ҷумла бо кӯдакон. вале чунончи мутахассисон мегӯянд, агар шахси бемор сари вақт ба табобати дуруст фаро гирифта шавад, аллакай дар давоми 2-3 ҳафтаи муолиҷа аз ҷиҳати сироятнокӣ барои атрофиён бехавф мегардад. беҳуда намегӯянд, ки пешгирии беморӣ беҳ аз табобати он аст. воқеан ҳам беморӣ дар хона дар маҳалла сар мешавад.
тасаввур кунед ки духтур дар ҳуҷраи худ дар беморхона нишастааст. албатта духтурони тибби оилавӣ бо маҳаллаҳо дар алоқаи наздиканд, аммо беморӣ ё нишонаҳои онро сари вақт гуфтан вазифаи ҳар як шахс дар маҳал аст. яъне қадами якумро барои шифоёбӣ бояд шахсе ки дар ӯ нишонаҳои бемории сил пайдо мешавад гузорад. таваҷҷӯҳу эҳтиёткорӣ хеле муҳим аст. ба шахси ташхисаш бемории сил муайян шуда ки дар тавбат аст, ба муҳлат тавбат ҳам дароз аст, нигоҳбини дақиқ лозим аст. тасаввур кунед, дар як шабанарӯз чанд соат духтур дар назди шахси бемор аст ва ё чанд соат мо ҳамчун корманди ихтиёрӣ метавонем назди шахси дар тавбат бистем. албатта на он қадар, вале аъзои оила доим дар атрофи шахс аст. бинобар ин аз байни аъзои хонавода низ ҳадди ақал як нафарро ҳатман маҳз барои назорат, нигоҳбин ва дастгирии шахси бемор таъин ва ӯҳдадор кардан хуб аст, то ин ки ҳолатбараванди тавбати нафари бемор ба таври дақиқ назорат шавад. ибтидо аз соли 2011 духтурон бидуни марз дар ҳамкорӣ бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар самти дарёфту парасторӣ ва табобати кӯдакони мубталои бемории сил дар шаҳри душанбе ва ноҳияҳои рӯдакӣ, ваҳдат ва ҳисор фаъолият мебарад. дар тамоми ҷаҳон туберкулёза якхел қобили зикр аст ки дар кишвар барои табобати самараноки бемории сил якчанд амсила ё худ моделҳои табобати ба эҳтиёҷоти бемор нигаронидашуда истифода мешаванд. табобати зери назорати бевоситаи оила яке аз чунин моделҳои табобатиест ки духтурони бидуни марз дар ҳамкорӣ бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ роҳандозӣ намудааст. дар ин модели табобат волидон ё дигар хешовандони масъули омӯзонидашуда ва ба таври лозима тайёр кардашуда барои додани дорӯи кӯдак дар хона машғуланд. барои шахси бемори сил ки дараҷаи табобат қарор дорад, табобат метавонад аз 6-8 то 20-24 моҳ ва ё аз ин дарозтар давом мебарад. дар воқеъ дар ин маврид зарур аст ки нафаре аз оила тавонад раванди табобатро дар муҳити хона дастгирӣ намояд. доираи асосии беморони ифлоткӯдакони мубталои сил буда, ин модел гаронии табобати таҳти назорати бевоситаро барои кормандони тиб, мушкилоти рафтуомади ҳаррӯза ба марказҳои тиббӣ ва таъсири манфии иҷтимоиву молии он ба шароити зиндагии оила ва масъалаи дурии марказҳои тиббӣ аз маҳаллаҳоро бартараф намуда, барои табобати саривақтию кӯдакони бемор аз ҳама ҷиҳат мусоидат менамояд. ҳадаф ин ба роҳ мондани табобати ба эҳтиёҷоти шахси бемор нигаронида шудааст, яъне коҳиш додани сатҳи ғайбату доғгузорӣ, ҳалли мушкилоти муолиҷа, тавсияи ғамхорӣ ва дастгирӣ дар давоми табобат мебошад. замоне ки мутахассисони духтурони бидуни марз эбдодро пешниҳод намуданд, мо онро бидуни дидилагӣ қабул кардем. якумин фикри ба сарамон омада ин буд ки баъд аз ин мо дигар маҷбур намешавем ҳар рӯз фарзандони дигари худро танҳо гузошта 2 километр роҳро тай намуда барои дастрасии дорӯҳо ба назди эфдод биравем. ҳамзамон боз як ҷиҳати хуби эфдод ин аст ки шумо метавонед мустақилона дар табобати фарзанди худатон иштирок кунед. ба зарурат нест ки касеро мунтазир шавед то омада фарзанди шуморо муолиҷа намояд. дар натиҷаи иштироки фаъол ва мустақими шахс дар ҷараёни табобати аъзои оилаи худ дар маҳалҳо, боз як шахси таҷрибадор ва огоҳ аз санҷишу табобату парастории бемории сил омода мешавад ва ҳамчун нерӯи инсонӣ ба низоми тандурустӣ замин хоҳад шуд. табобати ба эҳтиёҷоти шахси бемор нигаронидашударо парастории комил номидан мумкин аст, ки он на танҳо нишонаҳои беморӣ ё худ омилҳои тиббиро, балки омилҳои равонӣ ва иҷтимоӣ ба шахс таъсиркунандаро низ дар бар мегирад. парастории комил барои нигоҳ доштани ихлосмандии шахси бемор ба табобат бештар самаранок аст. чунин муносибат доираи дастгириҳои равонӣ, иҷтимоӣ ба монанди ёрии ҳавасмандкунанда, кӯмаки равонӣ ва иҷтимоиро дар бар мегирад. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти байналмилалии духтурони бидуни марз тӯли солҳои охир дар самти ҳимояи аҳолӣ аз бемориҳои сил миёни кӯдакон ба як қатор
дастовардҳои назаррас ноил гаштанд. аз ҷумла яке аз дастовардҳои муҳим ин омода намудани кадрҳо мутахассисони соҳа мебошанд, ки ба воситаи бароҳандозии курсҳои омӯзишии кӯтоҳмуддат, семинар омӯзишҳо мо ба натиҷаҳои назаррас ноил гаштем. Инчунин расонидани ёрии методи техникӣ дар муассисаҳои зиддисилӣ ва инчунин кушода ба истифода додани ду озмоишгоҳи ташхисӣ барои ташхиси бемории сил миёни кӯдакон дар заминаи беморхонаи шаҳрии кӯдаконаи бемориҳои сили шаҳри Душанбе ва дар заминаи беморхонаи вилояти рақами 2 минтақаи Клоби вилояти Хатлон. бояд ёдрас гардонем, ки яке аз воситаҳои асосии ташхиси бемории сили шуш дар миёни кӯдакон ин барои анохтани индуксияи балғам ё илқои балғам мегӯям дар миёни кӯдакон мебошад, ки тавассути дастгирии техникӣ ва молии ташкилоти духтурон бидуни марз мо дар заминаи беморхонаи кӯдаконаи бемориҳои сили шаҳри Душанбе ва дар заминаи беморхонаи вилояти рақами 2 минтақаи Клоби вилояти Хатлон мо ин ҳуҷраҳоро кушодем ва бо ин восита мо ташхиси бемории сили шушии миёни кӯдаконро, ки хориҷшунандаи барангезандаи бемории сил мебошанд, то 3.5% бо ин восита зиёд намудем. албатта дар шароити кӯҳии тоҷикистон ташкили бештари чунин марказҳо ва барои мондани табобати зери назорати бевоситаи оила дар тамоми шаҳру навҳои кишвар сайривақтию айни муддаост ва ин кӯшишҳои муштараки бештарро талаб мекунад. як масъалаи муҳим ин суръат аст, яъне тезонидани суръати кор. воқеан ҳам марҳилаи ташхиси кӯдакони гирифтори сил ва роҳҳои табобати онҳо ниёз ба бознигарӣ дорад. ман ба ин андешаи мутахассисони соҳа розиам, ки онҳо мегӯянд тартиби ташхиси кӯдакон, умуман тартиби ташхиси шахсони гирифтори сил ҳанӯз ҳам бо далелҳои техникиву сунъӣ вақти зиёдеро мегирад ва ҳоло ҳам дар минтақаҳои берун аз барномаи фаъолияти духтурони бидуни марз дар Тоҷикистон аз усулҳои анъанавии табобати сил истифода мебаранд, ки ин раванди муолиҷаро дароз намуда боиси ранҷу озори бештари беморон мегардад. мегӯяд ки ҳангоми дарёфти як шахси бемории сил тамоми аъзои хонавода ва шахсони ҳамнишин, хусусан кӯдакон, аз санҷишҳои зидди силӣ гузаронида шаванд, то занҷири беморӣ дар хонавода қабл аз интиқол бишканад. ин ва дигар нуктаҳо ахиран санаи 1 майи соли 2019 дар чорабинии ироаи ҳисоботи парастории кӯдакони гирифтори бемории сил барои соли 2019, ки аз тарафи ташкилоти духтурон бидуни марз дар Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, садо дод. азбаски дар кӯдакон нисбат ба калонсолон шакли фаъоли сил тезтар хуруҷ менамояд, фурсат расидааст, ки ба ҳалли мушкилоти сили латентӣ ё худниҳонӣ оғоз намоем. бемории сил метавонад дар ду шакл вуҷуд дошта бошад, яке шакли ниҳонӣ ва дигари шакли фаъол. шакли ниҳонии сил ба ин маъност, ки шахс дар организми худ чӯбча микроби коҳро дорад, аммо ягон аломату нишонаҳои бемории сил аён дида намешавад ва шахс бемор маҳсуб намеёбад. шахс танҳо вақте бемор мешавад, ки масъунияти ӯ, яъне иммунитети ӯ заиф ва барангезандаи бемории сил фаъол гардад. шакли фаъолии сил бошад аз замони фаъол гаштани барангезандаи сил ва пайдо шудани аввалин аломату нишонаҳои беморӣ оғоз гардида, аз ҳамин вақт шахс бемории сил ҳисобида мешавад. тибқи андешаи мутахассисон пешгирии бемории сил беҳтар аз табобати он аст ва алал хусус чун пешгирии беморӣ барои ҷомеа ва ҳам соҳаи тандурустии кишварҳо баҳри барҳамдиҳии сил як роҳи осону арзонӣ мебошад. воқеан агар гумон меравад, ки шахс гирифтори сил аст, бахусус агар ҳамнишинаш гирифтори шакли фаъоли сил бошад, ӯ бояд аз санҷиши дахлдори дарёфти сил ҳарчи барвақт бигзарад ва ӯро дарав дар табобати дуруст фаро гирифта, бо ин тариқ имкони хубтари бо муваффақият анҷом ёфтани табобат муҳайё гашта ва ҳолатҳои паҳншавии беморӣ ба атрофиён низ пешгирӣ карда мешавад.
агар иттифоқан дар бадани шахс шакли ниҳонии сил дарёфт шавад, ӯ метавонад бо як дармони кӯтоҳу камхароҷот аз чанголи сил пеш аз фаъол гаштани он дар бадан комилан раҳо ёбад. бояд гуфт ки дар раванди ташхису табобати кӯдакони мубталои сил нақшу саҳми хонавода ва ҷомеа хеле баланд мебошад. кӯдакон ки табиати нозуку осебпазир доранд, боз ҳам ниёзманди таваҷҷӯҳу кӯмаки маънавию равонии аҳли хонавода ва доираи пайвандон мебошанд. аҳли хонаводаро мебояд ки дар баробари таъмини кӯдаки гирифтори сил бо хӯрокҳои серғизо ва навозишу парасторӣ ҳамзамон онҳоро дар бартарафнамоии таъсироти номатлуби доруҳо, ҳавасмандӣ барои идомаи табобат ва баҳри нигаҳдошти умеди шифоёбӣ ҳамаҷониба кӯмаку дастгирӣ намоянд. ҳамсоягон, наздикон, пайвандон ва сокинони маҳалли истиқомати тифли бемор низ бояд дар раванди табобат фаъолона ширкат варзида, баҳри рафъи доғгузорию таъбиз ва ба кӯдаки бемор ва оилаи ӯ, баҳри пешгирии густариши овозаву ғайбатҳои ғалат дар бораи тифли бемор ва худи бемории сил, ҳамзамон барои расонидани кӯмаку дастгирии равониву иҷтимоӣ ба оилаҳои аз сил осебдида саҳмгузор бошанд. бемории сили кӯдаконаро эпидемияи хомӯш меноманд, зеро онҳо аз ҳар ҷиҳат оҷизанд ва наметавонанд бар зидди сил садо баланд кунанд. фавти кӯдакони гирифтори сил ки дар табобати дурусти зидди силӣ фаро гирифта шудаанд камтарин ва хеле аҳён мебошад, аммо 90% кӯдакон дар тамоми дунё ки аз сил мефафтанд онҳоеянд ки ба табобат фаро гирифта нашудаанд. чунин хунукназарӣ сабаби аз байн рафтани 1 миллион кӯдак дар ҳар як 4 сол дар саросари дунё гашта ба хонаводаҳо зарбаи рӯҳӣ мезанад. мутаассифона далели аслии фавти ин кӯдакон ҳам дар бепарвоиву хунукназарии аҳли оила, атрофиён ва умуман ҷомеа мебошад ки билохира боиси ба табобат фаро гирифта нашудани кӯдакон мегардад. солҳои охир ба сабаби дохтар гардани масъалаи сил ва бонги изтироби ҷомеаи ҷаҳонӣ кӯшишҳои роҳандозӣ мешаванд ки барои хотимаи ҳар чӣ зудтар ин беморӣ мусоидат менамоянд. натиҷаи таваҷҷӯҳ роҳҷӯиҳо буд ки соли 2018 сарони кишварҳои дунё сари мавзӯи бемории сил нахустин бор дар маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид мулоқоти сатҳи баланд доир намуданд ки таи он як эъломияи сиёсӣ дар мавзӯи силро ба имзо расониданд ва бо ин садоқати шуҷоатмандонаеро барои хотимаи сил то соли 2030 пеша карданд. масъулияти баланд, ҳисоботнокӣ, ҳамгироиву ҳамкории ҳамаҷонибаи тамоми қишрҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ҳама самтҳои муборизаи зидди силӣ тақозои замон ва қарзи инсонии мост ва бо ин ҳама метавонем ба ин эпидемияи хомӯш хотима диҳем ва нагузорем узви аз ҳама маҳбубу нозуки ҷомеа кӯдакон қурбон гарданд.